ман 5 фарзанд дорам. духтари калониам ибодатро дар 18-солагӣ дар рӯзи таваллуди президентамон 5 октябр ба дунё овардам. пас аз 1 сол духтари дуввумамро рӯзи 2 сентябр дар зодрӯзи падараш таваллуд кардам. Парвина Саидова модели 28 солаи душанбегӣ дар 7 сол 3 духтар ва 2 писарро ба дунё оварда аст. Фарзанди хурдиро замоне таваллуд кард ки ҳамагӣ 24 сол дошт. Аммо ба гуфтаи Парвина вақте ӯ дар ин бора мегӯяд ҳеҷ кас бовар намекунад, чун бо вуҷуди таваллуди пайдарпай 5 фарзанд ӯ тавонистааст қадду қомат ва симои зебояшро ҳифз кунад. Парвина мегӯяд ҳусни ӯ худодод аст, зеро зиёд ба зебояш аҳамият намедод, варзиш намекард ва танҳо барои тарбияи фарзандон машғул буд. се духтарам дар мактаб мехонанд. дарсҳоро якҷоя тайёр мекунем, дар боғ сайру гашт мекунем ва ба фароғатгоҳҳо меравем. шавҳари Парвина 2 сол пеш вафот кард. ӯ вақтҳои холигиашро комилан ба фарзандон мебахшад, то онҳо набудани падарро эҳсос накунанд. худаш хӯрок мепазад, ба мактаб гусел ва ҷараёни таҳсилашонро назорат мекунад. бо онҳо бозӣ мекунад ва агар зарур шуд метавонад ҷазо бидиҳад. аммо вақти холии Парвина ба тадриҷ кам мешавад. бо машварати дугонааш ӯ соли гузашта ба мактаби ҳунарӣ актёрӣ ва овозхонӣ шомил шуд. аммо ҳанӯз дар ҳафтаи аввали таҳсил ӯро ба истилоҳ пешниҳодборон карданд. Парвина аллакай дар як филми ҳунарӣ нақши асосиро бозида дар чанд клипи овозхонони маъруфи Тоҷикистон зоҳир шудааст. дар кастинг ӯ 7 модели касбиро интихоб кард ва барои комил кардани рӯйхат ӯ акси маро ҳам гирифта ба доварони озмун пешниҳод кард. як рӯз ба ман занг зад ва гуфт ки аз кастинг гузаштам. Парвина ба ҷаҳони муд тасодуфан ворид шуд. тарроҳи шинохтаи тоҷик Хуршед Сатторов соли гузашта дар баробари моделҳо акси ӯро барои ширкат дар ҳафтаи муд дар Одесса фиристод. доварони озмун аз ин байн на моделҳои касбӣ, балки Парвинаро интихоб карданд. дар ҳафтаи муд дар Украина модари серфарзанди тоҷик дар байни 60 ширкаткунанда аз тамоми ҷаҳон зеботарин дониста шуд. К большому счастью, в этом году после участия она получила... хушбахтона имсол Парвина дар озмун ҷоизаи зебосанами беҳтаринро соҳиб шуд ва аз худи Пьер Кардин даъватнома дарёфт кард. аз ҷумла ман ҳам аз миёни 50 тарроҳ чунин даъватро гирифтам. И теперь Пари Саидова вместе с Хуршед Сатторовым едут в Париж, к Пьеру Кардину. имсол Парвина боз ҳам дар Одесса ҷоизаи беҳтарин моделро касб кард ва дар озмуни зебоии Miss World Beauty ки дар Остона гузашт, барандаи ҷоизаи Mrs International 2016 шуд. дар озмуни маликаи зебоии ҷаҳон дар баробари зебоӣ ва намоиши либоси миллӣ ҳамчунин истеъдоди овозхонӣ ва рақси ширкатдорон санҷида шуд. Парвина ҳамаи унвонҳо ва дастовардҳояшро ҳамчун пешпардохт барои оянда медонад. ҳоло ӯ ҷиддан аз пайи карьераи моделсозӣ аст. аммо ба гуфтаи Парвина барои муваффақ шудан бояд аз болои худ бештар кор кард. вале бо ин ҳама ӯ оилаву фарзандонашро фаромӯш карданӣ нест, зеро тамоми талошҳояш маҳз ба хотири таъмини ояндаи хуби онҳост.